салом тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон бахайр бошад духтаро. Имрӯз склади азон ба 47 коробка бора упаковка карда шудам. Нозе отгрузка мекунем, мошин мебиёд ҳамаша якбора. Баъд аз ин борои нав заказ кардаги гирон омада валбресба отгрузка мекунем. Барои ҳамин духтаро, занҳои азиз, агар шумо хоҳед ки роҳи савдоя дар интернет магазини азон валбрес ёд гирифтани хоҳед духтаро, марҳамат ёд метиҳам ман. Аз сараш то савдо ва буромданатона хоҳишмандо бошанд, марҳамат ба рақамҳои ватсаби ман муроҷиат кунедон. Насиб иншоалло рӯзҳои наздик боз як курса сад метиҳам духтаро. Пеш аз моҳи шарифи Рамазон 15 февраланда ман уже як потока сар кардаги будам. Потоки боз дигараш баъди моҳи шарифи Рамазон иншоалло сар мешад. ҳоли ҷойҳои холӣ ҳаст духтаро, марҳамат успед кунитон. ном навис кардам ба ман имрӯз борои заказ кардагима гирифтам ба омдамо камтар бозорба чағ зада бо хадавои тавар, нови тавар, молодёжни сезони дида буромадам духтаро. толстовкаҳое ки хеле ки дидосид хеле хушрӯ аст для подростки, выгодна, сенашам хеле оптови гридагар арзон аст. барои ҳамин дӯстони азиз, дар вақти тобистон хеле савдоҳо бисёр мешад. ин хадавои тавар вариантҳо хеле бисёр аст. шумо метавонед ки дар ҳамин сезон кора сар кунед уже. Так что инҷа омадам духтаро, борои заказ кардагима гирифтам ба толчак кардам ба хеле качестваш ба гап нест. ҳозир хона биравим, агар бо ҳамаша афзор мекунам. мошини майда ки омадагӣ бора гифтам ба количестваша ман вообще фикр накарда бора заказ кардам. мошин ба ҳамаш ҷо намешад. бози духтарко кушода ҳамаша пакетка ростиян ки барои мошин бисёртар ҷо шуданаш. коробкаҳо калон аст, барои ҳамин мошин ба ҷо намешад духтарон. мо омади баҳор ба уже савдоҳо нағз мешад. тайёри дидосим хеле ки дидосид духтаро. калидори ман хутараки ҳаст, бора кам мебиёрам. ина ҳозир мобайни ду се рӯз ба упаковка карда отгрузка карданам дар кор. коробкаҳои ҳамаша оварда тайёр кардем. вообще бори классный ёфтам духтаро, качестваш ба гап нест. женский сумка. Так, он нафарое ки мехоҳанд ки сар кунанд духтаро бизнесе, марҳамат, ҳозир как раз вақти аввали баҳор ки ҳаст, продажа хеле нағз мешад. товарои сенаш арзон, но выгодна, хадавой хеле бисёр аст. барои ҳамин духтаро баъди моҳи шарифи Рамазон иншоалло бо курса сар метиҳам. он одамое ки мехоҳанд, шумо метавонед ки аз ҳозир номнавис кунед духтаро. бори валбрес ба отправка мекардиги мо упаковка карда шудам. як сутка ва общий 300 доная упаковка кардам. ина ҳозир валбрес ба ина коробкаҳо андохта гашта бо склади азона бораша кушода упаковка карда сар мекунам. инҷа ҳозир ман шаб сета кардам. коробкаҳо уже до мене коробка много очень. вот так духтаро.